табибони тоҷик барои аввалин бор ҷарроҳии девори қафаси сина бо пайвандсозӣ аз тур ва пластикаро таҷриба карданд. амалиёт ба таври ройгон дар нафаре гузаронида шуд ки бемории саратон дорад ва шароит надоштааст ки аз ҳисоби худ ҷарроҳӣ кунад. албатта ин ҷарроҳиҳо дар хориҷа иҷро мешаванд, вале дар хориҷа ҳангоме ки ин устухон пурра бурида гирифта мешавад, онро бо як протез ки аз худ аз металли титан иборат аст ҷойда мемонанд. мутаассифона ин гуна протезҳо ки хусусан дар давлати Франсия ёфт мешаванд, бо қимати хеле баланд ёфт мешаванд. ба мисол ҳамин барои ҳамин бемори ман пурсон шудам, ин гуна протезҳо қариб аз 12 000 евро нархашон баландтар ҳастанд. бинобар ин мо як ҷарроҳии дигареро пешниҳод кардем ки мақсадаш ҳамин буд ки бе истифода аз ҳамин протези титанӣ мо тавонем ҳамин ду проблемае ки барои баъди ин ҷарроҳӣ вуҷуд доранд, якумаш ҳамин стабилизатсияи нафаскашӣ ва дуюмаш чизе бошад ки ҳамин узвҳои қафас синаро муҳофизат кунад. мо воқеан пурра ҳамун дар мадди аввал устухони сари сина ки вайрон буд, пурра бо қисмати дисталии қабурҳо гирифта партофта шуд ва аввалан мо аз тури пролина истифода кардем ки тавонистем қисмати дил пурра муҳофизат шавад, бо тури пролина маҳкам шавад ва баъдан дефекти ҷойдоштаро бо як мушаке ки худ хеле мушаки ҳаҷман калон аст, онро мобилизатсия карда бо ҳамун рагҳои хунгард ва риштаҳои асабашонро нигоҳ дошта, ба ҳамунро мобилизатсия карда таги пӯст онро оварда ҳамин дефекти қафас синаро ба пуррагӣ яъне чӣ маҳкам кардем. далери 28-сола нахустин беморе дар Тоҷикистон аст ки дар баданаш аз ин шеваи ҷарроҳӣ анҷом дода шуд. ӯ моҳҳо аз дарди қафаси сина азият мекашид. набуду месӯхт, баъд уже нафасгирӣ мешид, натонистум нафасгирӣ. протез қиматае, ӯ протезо мегӯяд дигар давлатҳо заказ мекунанд, пулиш калони бада буд, хай набудем шароит ма вайш кардем. хай духтаро худашон вай карданд, муроҷиат карданд, кам хел метавонем кардан, рӯзе ки тупошад хай кардан, бози худо ва шукр созая он пеш хеле хуб. бино ба омори расмӣ феълан дар Тоҷикистон беш аз 18 000 нафар мубталои саратон аст. аммо омори дақиқе ки чанд нафари онҳо ба чунин ҷарроҳӣ ниёз дорад вуҷуд надорад. ин аввалин таҷрибаи пизишкони тоҷик дар анҷоми чунин ҷарроҳии душвор аст ва ба гуфтаи сокинону коршиносони соҳаи тиб муваффақияти онҳоро вақт нишон хоҳад дод. табибон мегӯянд минбаъд барои ин ҷарроҳӣ беморони саратонро ба кишварҳои дигар сафар кардан лозим нест ва онҳо метавонанд ройгон дар Тоҷикистон ҷарроҳӣ шаванд. аммо сокинон бо мушоҳида аз хизматрасониҳои тиббӣ мегӯянд тамоми хароҷот аз ҳисоби худашон аст ва маблағи он кам нест.